барои чӣ одам арақи зиёд мекунад ё умуман аз кадом сабаб? Сабабаш дар якчанд омилҳо мебошад ки аз инҳо иборат аст. вазни зиёд, аз меъёр доштан, ҳаракатҳои зиёд кардан. Агар ҳаво гарму либоси барзиёд пӯшида бошем, боз ҳам арақкунӣ бештар мешавад. асабӣ будан, дил зуд тапиш карда ба баланд шудани фишори хун овардан. ҳарорати бадан баланд шудан. ба бемории вазнин гирифтор гаштан. бадан ҳаракат мекунад ки оби барзиёдро аз худ дур намояд. Масалан, агар тарбузи зиёд хӯред. хӯроки гармро дар ҳарорати гарм хӯрдан. либосҳои нофорам пӯшидан ва алал хусус он либосе ки ҳаворо намегузаронад. машруботи спиртдорро нӯшидан ва ғайраҳо. одатан арақи барзиёд кардан ин ҳолати муқаррарист ва ҳангоми арақ кардан бадан аз оби зиёдӣ ва маодҳои заҳрнок худро дур мекунад. лек агар шумо харроб бошеду лек доим тамоми фасл арақ намоед, чӣ дар ҷои хунук ва ё гарм, пас ин камбудии генетикӣ шояд бошад ва ё саломатии шумо ба хавф дучор шудааст.